ширкати ҳавопаймоии Somon Air иҷрои парвозҳои мунтазамро дар хатсайрҳои Душанбе, Қазон-Душанбе ва Хуҷанд-Новосибирск-Хуҷанд аз сар мегирад. Бино ба иттилои хадамоти матбуотии ширкати ҳавопаймоии Somon Air, шуруъ аз 9 июн парвозҳо ба самти Қазон ва Новосибирск ҳафтаи як маротиба рӯзҳои панҷшанбе сурат мегиранд. вақти парвоз аз Душанбе ба Қазон 17:40, аз Қазон ба Душанбе 21 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. парвозҳо аз Хуҷанд ба Новосибирск соати 20:30 ва дар самти баргашт шаби ҷумъа 3 амалӣ мегарданд. парвозҳо тавассути ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва 900 анҷом дода мешаванд. бояд гуфт ки аз 15 марти соли 2022 вуруди мусофирон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба қаламравии Тоҷикистон бо пешниҳоди гувоҳномаи ваксинатсия иҷоза дода шудааст. дар ҳолати надоштани гувоҳномаи ваксинатсияи пурра ва ё қисман мусофирон бояд шаҳодатномаи гузаштани тести коронавирусро ки ба муҳлати 72 соат эътибор дорад пешниҳод намоянд. кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди санҷиши тест озод мебошанд.